таълиму тарбияи фарзанд рисолати муҳими волидайн мебошад, аммо имрӯзҳо на ҳамаи падару модарон ба мафҳуми мазкур дуруст сарфаҳм рафта қарзи виҷдонии хешро дар назди фарзандони худ ба ҷо меоранд. бархе аз волидон фарзандони хешро ба хонаҳои кӯдакон бурда таълиму тарбияи онҳоро ба дӯши мураббияҳо вогузор мекунанд. салом тамошобинони гиромӣ, дар барномаи навбатии масъулият мо мавзӯи мазкурро матраҳ хоҳем кард. моро ҳамроҳ бошед. дар барномаи навбатии масъулият мо таҳиягарон кӯшиш намудем дар самти масъалаи мазкур аз хонаи кӯдакони рақами 1 барои кӯдакони ятиму бепарастори шаҳри Душанбе дидан намоем. муассисаи давлатии хонаи кӯдакон аз соли 1967 то инҷониб фаъолият дорад. айни замон дар ин боргоҳ 67 нафар кӯдакони синнашон аз 4 то 7 сола таълиму тарбия мегиранд. тибқи иттилоъ аз ин кӯдакон 15 нафар нимятим, камбизоат 40 нафар, 4 нафар бепарастор ва 8 нафари дигар кӯдаконе ҳастанд ки волидони онҳо дар маҳбас қарор доранд. айни ҳол дар муассисаи мо 67 нафар кӯдакони ятим, нимятим, бепарастор, кӯдакон аз оилаҳои камбизоат таълиму тарбия гирифта истоданд. муассисаи мо барои таълиму тарбияи кӯдакони 4, 5, 6, 7 сола, яъне ки синни то мактаби пешбинӣ шудааст, аз рӯи барномаи махсус раванди таълим гузаронида мешавад. ба ғайр аз мураббиён дар муассисаи мо 6 нуқсоншинос, яъне логопеду дефектологҳо низ фаъолият доранд ки мутахассиси пешбари ин муассиса мебошанд. яъне ки мураббиён дар раванди таълим ба нуқсоншиносони гурӯҳи худ такя мекунанд. аз рӯи тавсияи онҳо кор мебаранд, аз рӯи барномаи онҳо кор мебаранд. айни замон дар муассиса 7 гурӯҳ фаъолият дорад ки аз миёни онҳо як гурӯҳи махсус кӯдаконе мебошанд ки аз ҷиҳати ақлониву равонӣ танқисӣ мекашанд. мураббиён мегӯянд ки муносибат бо ин кӯдакон бисёр нозук ва душвор аст, зеро дарки хоҳиши онҳоро на ҳар кас эҳсос карда метавонад. ин кӯдакон аз ҷиҳати нуқсонҳои гуногун доштанашон ба ғамхорӣ ва тарбияи дуруст ниёз доранд. дар навбати худ мо кӯшиш намуда истодаем ки ба онҳо муоширати дуруст намоем ва бо меҳр ба онҳо омӯзиш диҳем. мақсади асосии мо ҳавасманд гардонид кӯдак, рӯҳбаланд намудани кӯдакон ба кӯдакон додани меҳру муҳаббат, аввалин дараҷа меҳру муҳаббати модарона. рафтори мо ҳаёти зисти мо бо тариқи бозӣ, бо тариқи як намуд хушҳол намудан. аввал дараҷа ин кӯдак аз чеҳраи ман хушҳолии мана мефаҳмад. вақте ки ҳангоме ки ман аз дар медароям, аллакай чеҳраи ман кушоду хандон бошад, кӯдак аллакай худро озод ҳис мекунад. зимни суҳбат масъулини муассиса иброз доштанд ки дар хонаи кӯдакон барои тарбия ва нигоҳубини бачаҳо шароити мусоид аз ҷониби ҳукумати кишвар муҳайё карда шудааст, вале муҳим аз ҳама барои кӯдакон ин меҳри падару модар аст. аксари кӯдаконе ки дар ин ҷо қарор доранд бо сабабҳои гуногуни оилавӣ ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. муассисаи мо барои кӯдакони ятим, нимятим ва бепарастор пешбинӣ шудааст. яъне ки асосан он кӯдаконе ки яке аз волидайнашон фавтидааст ва волидайни дигар имрӯз имконияти таълиму тарбия доданро надорад, барои ҳамино пешбинӣ шудааст. ҳастанд волидайне ки дар шароити пасти зиндагонӣ қарор доранд ва маҷбур ҳастанд кӯдакашонро ба муассисаи мо биёранд. ин волидайн албатта аз кӯдакашон бохабар мешаванд. рӯзҳои шанбе, якшанбе ҳастанд волидайное ки хешу таборашон маслан аз муассиса мебаранд рӯзҳои шанбе, якшанбе. боз барои аз оқиб намондан аз раванди таълиму тарбия рӯзи душанбе бояд кӯдакон ҳатмӣ дар ҷои худашон бошанд. муҳите ки кӯдак тарбия мегирад ба муҳити хонавода баробар шуда наметавонад. одатан аъзоёни оиларо муносибатҳои хунӣ, хешу таборӣ, меҳру муҳаббат, дилсӯзӣ ва ҳисси дилбастагӣ ба ҳамдигар фаро мегирад. чӣ қадаре ки дар мактаб, интернатҳо, дар сағирхонаҳо кӯдакон аз ҷиҳати моддӣ таъмин бошанд ҳам, лекин ба онҳо ҳама вақт як чиз намерасад. ин меҳру муҳаббат, навозиш, дӯстдорӣ, ғамхорӣ
دوره که از طرف کلانسولان ظاهر کرده می شود. انسان طبیعتا هنوز در بطن مادر بودن در او حس دلبستگی با آدمان نزدیک شکل می گیرد و این حس دلبستگی در طلبات به مهر و محبت، نوازش، دوستداری ظاهر می گردد و بهترین محیطی که انکشاف همه طرفه شخصیت کودکان را تامین می کند این محیط عائله سالم است. چون که کودک در محیط عائله سالم با پدر و مادر، با برادر و خواهر، با بای بیبی، خویشاوندان دور و نزدیک دائما به معاشرت داخل می شود و هنگام معاشرت کردن تجربه زندگی کردن را از خود می کند که در علم روانشناسی آن را اجتماعی شوی کودکان می نامند. یعنی کودک مهارت و ملکه در بین آدمان زندگی کردن را از خود می کند. барҳақ аст ки бидуни таълиму тарбия тартиботи ҷомеаро наметавон пойдору устувор кард ва ба ояндаи дурахшони давлату миллат бо эътимод умед баст. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд дар баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии наврасону ҷавонон ки нерӯи пурқудрат, такягоҳ ва боигарии давлат маҳсуб меёбанд нақши созандае мегузорад. аз ин рӯ падару модаронро мебояд дар таълиму тарбияи фарзандон масъулият ҳис намуда ҳамкориро бо муассисаҳое ки дар он ҷо фарзандони онҳо таълим мегиранд ҷонок намоянд, зеро ҳамкории муфид боиси баланд гардидани сатҳи дониш ва тарбияи намунавии хонандагон мегардад. бештар ҳамкорӣ волидон ва мураббиён мо бисёртар суҳбатҳо мегузаронем. бисёртар қатъи волидони мо чӣ хел ҳастанд? рӯ 70 ҳастанд. бештари волидони мо рӯ 70 ҳастанд, ғамзада ҳастанд. мо ба онҳо ҳамчун тавсияҳо метем. аввал ва ё мо ҳавасманд рӯҳбаланд мегардонем. бештари ами фикри ваи ман аввал ман рӯҳбаланд мегардонам волидайни худама, то ин ки вай танҳо нест аст, фарзанди вай танҳо маъюб нест аст. вай бояд омада аёдати фарзандаша кунад ва ё дастгирӣ мекунад, мо дастгирӣ ва ё мекунем. волидайна мо мебиёянд, мисол ҳастанд падари шодӣ камтар, он кас маъюб ҳастанд, маъюби гурӯҳи якум ҳастанд, он кас дер мебиёянд. хай дар ҳар ҳафта шанбе якшанбе мебиёянд. бо ҳастанд модарошон ҳастанд мебиёянд. тавре маълум гардид аксари падару модарон ба ин муассиса омада аз ҳоли фарзандонашон хабар мегиранд. онҳо зимни суҳбат иброз доштанд ки шароити вазнини зиндагӣ моро водор намудааст то ин ки кӯдакони худро ба ин боргоҳ супорем. модари абдулҳамид ки тӯли як сол мешад ки ҳаминҷост, шароити камизоатӣ дорам, шароит надорам. аз сабаби надоштани шароит кӯдакамро варда инҷа мондам. як сол мешад мерам, мебиём, мебирам фарзандамро. хурсанд ҳастам. хеле чиро ёд гирифта, навистан, хондан. заҳмати либосша намекашам, то ки таъмин мекунам аминҷа либосаш, пӯшока, хӯрока. беморам шаванд дастгирӣ карда ёрдам мекунам, тавобаташа мекунам аминҷа. парвина алиева яке аз волидоне мебошад ки бо сабаби дар маҳбас қарор доштани шавҳараш фарзанди худро ба ин ҷо овардааст. ӯ соҳиби 4 фарзанд буда, 3 кӯдакашро худаш тарбия ва нигоҳубин намуда, фарзанди дигарашро бошад ба ин муассиса супоридааст. кадом модар мехоҳад ки фарзанд аз пеши дур бошад? не ки ман шароит ки нест, ман фарзанд вардам аминҷа мондам. меҳри падару модар дигарай. тарбияи фарзанд рисолати муқаддаси волидон буда, таҳкими оила, таълиму тарбияи насли солим бо маърифат яке аз воситаҳои рушди ҷомеа, мустаҳкамии қудрати давлат ва пойдевори тамаддунҳо ба шумор меравад. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд аз нумраи ҳуҷҷатҳои муҳиме дониста мешавад ки хусусият ва моҳияти бузурги иҷтимоӣ ва маънавӣ дошта дар таълиму тарбияи маънавӣ, фарҳангӣ ва ҳуқуқии ҷомеа нақши бузург мебозад. қонуни мазкур маҳсули хиради волои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон буда, он ҷавобгӯи масъалаҳои муҳими рӯз ба ҳисоб меравад.
тавре мушоҳида намудем ҳамарӯза пеш аз оғози машғулиятҳо кӯдакон аз муоинаи тиббӣ гузаронида мешаванд. дар ин муассиса 5 нафар духтур фаъолият карда истоданд ва онҳо пайваста аз саломатии кӯдакон бохабар мегарданд. баъди гузаштан аз муоинаи тиббӣ кӯдакон наҳорӣ карда ба машғулиятҳо фаро гирифта мешаванд. масъулин иброз доштанд ки ба тарбиятгирандагон дар як рӯз 5 вақт хӯрок медиҳем то ин ки дар давраи зимистон саломатии онҳо беҳтар бошад. ҷалби диққати кӯдакон ба машғулият яке аз роҳҳои дигари омӯзиш ба ҳисоб рафта аз ин усули таълим мураббиён пайваста истифода менамоянд. онҳо иброз доштанд ки бештари кӯдакони мо дар аввал қобилияти хондану дарки амиқи мавзӯъро надоштанд, вале бо гузаштани вақт онҳо ба муҳити хонаи кӯдакон одат карданд. мо бисёр бо кӯдакҳои гуногун бо аз ҷиҳати психикӣ аз ҷиҳати рафтор бо бисёр кӯдакҳо вомехӯрем ва кӯдаке ки дар аввал ба муассисаи мо мебиёяд тамоман дигар аст ва баъде ки мо дар ҳамин муассиса мо аз рӯи барномаҳои таълимӣ аз рӯи реҷаи муайян кор ки мекунем дар баробари ҳамаи ҳамин ба шароити ҳаминҷа ба реҷаи муайяни рӯз кӯдакро мутобиқ мекунем ва тарбия метиҳем. масъулияти волидайн дар тарбия, таълим ва раванди инкишофи кӯдак нақши бениҳоят бузург дорад. дар навбати аввал тарбия бояд ҷанбаи таълимӣ дошта бошад. нахустин малакаи рафтору тифл аз волидайн меомӯзад. ба шарофати онҳо ӯ таҷрибаи рафтору кирдор, фарҳангу ахлоқро аз бар намуда бо суннатҳо, анъана ва тарзи муносибат ошно мешавад. тарбия дар чанд зина амалӣ мегардад. дар зинаи якум ки солҳои аввали зиндагиро фаро мегирад, ташаккули одатҳо оғоз гардида онҳо асосан зери таъсири падару модар ва муҳит ҷараён мегирад. яъне хонавода аз муҳимтарин воҳид ва рукни тарбия дар ҷомеаи инсонӣ ба шумор меравад. албатта барои ҳар як кӯдак муҳити оила беҳтар аст. дар назди падару модар, дар оила, дар назди хешовандон албатта беҳтар аст. лекин ҷой доштани чунин муассисо низ фикр мекунам аз нуқтаи назари ман ҳатмист. дар аввал агар кӯдак ба муассисаи мо мебиёяд камтар шух аст, эркагӣ мекунад, боз мисол гапҳои кӯчагиро мезанад ва дар давоми чанд муддате ки дар муассисаи мо ҳаст аз ҳамин рафтору шӯхиҳои кӯчагиву гапҳои кӯчагӣ хай ба куллӣ тағйир меёбад ва мисол мо мақсади муассисаи мо кӯдакро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ватанпарварӣ ва меҳнатдӯстӣ тарбия кардан аст. фарзанди нек мояи ифтихору сарфарозии падару модар, дастгири даврони солхӯрдагӣ ва нотавонии онҳо хоҳад буд. агар падару модар ба тарбияи фарзанд дуруст кӯшиш намоянд, дар ҳамин дунё натиҷаи неки онро хоҳанд дид. агар дар ин ҷода ба беэътиноӣ ва ғалат роҳ диҳанд, дар ҳамин давра шарбати амали хешро хоҳанд чашид. масъали маъруф аст, фарзанди бад яке аз мусибатҳои бузурги одамӣ аст. кӯдаке ки бетарбия, бесарпараст ва якрав ба воя мерасад ва аз тарафи падару модар, мактаб ва ҷомеа муносибати бад мебинад, инсоне шуда наметавонад ки талаботи қонунҳоро риоя кунад, устувории сиёсии ҷамъиятӣ ва бехатарии ватани худро таъмин намояд. андешаи равоншиносон дар ин самт чунин аст. хуб мешуд ки падару модарон доимо кӯшиш кунанд дар муҳити оила ба кӯдакон муносибати хайрхоҳона, некӣ, дӯстӣ, таҳаммулпазириро барқарор карда онҳоро аз меҳру муҳаббат, навозишу дӯстдории худ сер гардонанд. чунки агар кӯдак дар айёми кӯдакӣ наврасӣ ба нами меҳру муҳаббат, навозишу дӯстдорӣ сер нашуда бошад, вай минбаъд ҳаминро дар вақти бузургсолӣ ба падару модар бозгашт карда наметавонад ва баҳтарин дар он аст ки ба анамин бемеҳру бемуҳаббатӣ, бенавозишу бедӯстдорӣ атрофиён калон шудан минбаъд дар ҳаёт
حیات اویلوی او مشکلات ها به وجود می آورد. برای اون که او قالب، معیار، طرز ابراز مهر و محبت، دوستداری رو از پدر و مادر خود از خود نکرده باشد به فرزند خود همون طوری که قبول کرد داده نمیتواند. کودکانی که در شرایط ناگوار اجتماعی و اکولوژی زندگی به سر میبرند و تربیت خوب نمیگیرند، خواه و ناخواه عامل‌های منفی به آنها تاثیر میرساند. تحقیقات‌های علمی در ساحه تربیت کودک ثابت می‌نمایند که کودک در حیات آینده خود از روی آن تربیتی که از عائله و محیط گرفته است تشکل یافته عمل می‌کند. تعلیم و تربیت کودک در جامعه امروزه خیلی مهم است. استعداد کودک در عائله انکشاف می‌یابد. فکر و احساس، اراده و خصلت، شعور و اخلاق کودک اولین بار در عائله تشکل یافته مهمترین خصلت‌های آداب و اخلاق را از والدین می‌آموزد. یعنی استاد اولین کودک والدین میباشند. کودک خواه در مؤسسه تا مکتبی تربیت گیرد، خواه مکتب خان باشد، تربیت عائله قیمت و ارزش خود را هیچگاه گم نمی‌کند. زیرا پایه‌گذار تعلیم و تربیت فرزند پدر و مادر میباشند. با وای رسانیدن و تربیت درست کردن فرزند قرض مهم، وظیفه اولین درجه و مسئولیت پدر و مادر در نزد جامعه، ملت و وطن و مردم میباشند. همکاری مؤسسه تعلیمی با عائله برای رشد دانش تعلیم گیرنده کمک همه‌جانبه می‌رساند، زیرا کودک نمی‌تواند در تنهایی علم لازمه را از خود نماید. برای بهتر نمودن سطح و صفت تعلیم و تربیت درست، والدین را ضرور است که خود با رفتار و گفتار، نشست و خیز نمونه عبرت باشند، زیرا کودکان محض به پدر و مادر خود تقلید می‌کنند. در روند تعلیم و تربیت عائله سهمی بی‌نظیر دارد. پدر و مادران را ضرور است که خصوصیت‌های انفرادی سن و سالی کودکان را به نوبت گرفته آبروی آنها را در بین جامعه پست نزنند، دشت نام ندهند، با لقب‌های گوناگون نام نبرند، با کودکان معامله خوب داشته باشند. کودک یک اشیاء خام است و والدین باید آینده همان کودک را فکر کنند، فقط با مقصدهای مثبت. برای همین تربیت یک روند و جریان دشوار می باشد که منتظم است، دوامناک است، سیستماتیک است و البته نهایت دشوار است. تماشاچیان عزیز، این بود برنامه نوبتی مسئولیت پیشنهاد شما از تلویزیون بهارستان. با امید دیدار، تنصیحات و سربلند باشید.